дар ин дунё ҳодисаҳое рух медиҳад ки агар ба навор нагирӣ ҳаргиз бовараш намекунӣ. баъзе аз ин ҳодисаҳо моро механдонад, баъзеаш метарсонад ва ҳатто баъзеаш шокӣ мекунад. дар ин навор ман чанд ҳодисаеро ба шумо нишон медиҳам ки шояд баъзе аз шумо дар ҳаётатон надида бошед ва шояд ки ғайрибоваркарданӣ бошад. биёед дар якҷоягӣ ин видеоро тамошо мекунем ва назариётонро дар комментария менависем. дар канали Necatop хуш омадед. як лайки дигар ва мо роликро сар мекунем. рафтем. дар вақти коронавирус бояд чикор кунем? Дар хона нишинем ва ба гигиенаи шахсӣ риоя кунем ва инчунин ҳамроҳ бо як икс ғолиб шавем. Футболҳо бар вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои дар он ғолиб шуданатон бо промокоди Necatop дар аввалин пардохтатон шумо метавонед то $100 тӯҳфа гиред ва дар силкаи дар зери комментария буда даромада ҳамроҳ бо бозии виртуалӣ ғолиб гардед. Дучархаҳо ҳеҷ чизе дар ин дунё ғайрибоваркарданӣ ба назар намерасад. вақте мегӯем ки ғайрибоваркарданист, яъне ҳозир мебинед ки ин чист. ин дучархаҳо ки кӯчаки майдаҳаке ки шумо ҳозир мебинед, бар замин ҳамаи ин боз дар болои ин мард мешинад ва ҳаракат мекунад. шумо метавонистед ба ин бовар кунед. аз ҳама аҷоибиаш ҳамин аст ки ӯ дар болои ин дучарха ба мисли дучархаҳои калон менишинаду ба мисли дучархаҳои калон ҳаракат мекунад. ин чӣ хел ба ӯ муяссар мешавад, ман бовар карда наметавонам. шумо чӣ? расмкашӣ дар пушти як одами дигар. вақте ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ дар гӯшҳоямон наушник асту мо мусиқӣ мешунавем баланд, шояд ки баъзе аз ҳодисаҳоро мутаваффиқ нашавем. бубинед ки аз дастаи мусиқии баландро гӯш кардан бо ин мард чӣ шуд ва ҳатто ӯ хабар надорад. чӣ гунае ки мебинед ин нафар дар гӯшаш гӯшиҳоро баланд кардаасту мусиқӣ гӯш дорад ва ин хонум ҳам бошад аз ин фурсат истифода бурда бо ӯ як шӯхии масхараомезе мекунад ва дар паси ӯ расмеро мекашад. хайхтон дидестен? барг ё ин ки парвона. ин видео дар назар он чизе ки мерасад он тавр нест. вақте ки ба ӯ даст мерасӣ, баъд ӯ маълум мешавад ки дар асл чӣ будааст. вақте ки бори аввал инро мебинӣ, дар назари аввал фикр мекунӣ ки ин барги аз дарахт афтидааст, аммо не, ин шапарак аст, яъне парвона. бубинед вақте ки ҷавон ӯро аз зери соя ба афтоб мекашад, ӯ дарҳол ба кор шурӯъ мекунад. ин гуна ҳодисаро ё ин ки наворо дар ягон ҷо дида будед ё ин ки не. дар комментария фикратонро нависед. воқеан ҳам аҷиб аст, не? наҷоди тифл. қаҳрамонӣ ва дилу гурдаи ин кӯдак хело ҳам аҷиб аст, зеро дар ин гуна баландӣ одами калон ҳатто истода наметавонад. оне ки ин кӯдак чӣ гуна дар ин ҳолат афтодааст, худи кӯдак медонаду худо. аммо бигзарем, ин мард аз панҷара берун мешавад, яъне аз дохили тиреза ин кӯдакро наҷот медиҳад. яъне ин гуна иттифоқ ман фикр намекунам ки он қадар ҳам аҷиб бошад, аммо хатарнок ва шокикунанда аст. анбори дучарха. ягон маротиба ин қадар дучархаи зиёдро рӯи ҳам дида будед? дар як аз маконҳои туристии Шанхай анборе аз дучархаҳо вуҷуд дорад. ҳангоме ки сайёҳон ба ин кишвар меоянд, омада аз ин анбор як дучархаеро бармедоранду мераванд, то ин ки дар ҳолати сайру гашташон истифода баранд ва ин беҳтарин воситаи сайру гашт дар Шанхай ба ҳисоб меравад. замоне ки ба хонаашон баргаштанӣ мешаванд, оварда дучархаро дар ҳамин анбор мемонанду мераванд. тасаввур кунед ки чӣ гуна сайёҳони зиёд ба ин шаҳр ворид мешаванд барои сайру гашт, ки барои онҳо ин гуна дучархаҳои зиёдро дар ин анбор нигаҳдорӣ мекунанд ва омода ҳастанд барои истифода бурдан. наҷоди мӯъҷизаовар. ин хел ҳодисаҳо баъзан вақт мешавад ки ба таври мӯъҷизавӣ одам аз зери марг наҷот меёбад, аммо на ҳама вақт ба онҳо муяссар мешавад ки инро сабти камера кунанд ва ҳеҷ ронандае ҳам интизор надорад ки бо як одаме дар байни роҳ рӯбарӯ шавад. аҳсан ба ин ронандаи боркаш ки ба таври зарурӣ тавонист ки мошинро идора кунад, вагарна оқибати ин кор он қадар ҳам ба хайр набуд. воқеан ҳам ин боварнокарданист. як бори дигар бо диққат тамошо кунед ки ӯ чӣ гуна аз марг наҷот ёфт. боло рафтан ба девор. ин кӯдак яке аз кӯдакони машҳуре аст ки тарафдорони бениҳоят зиёдеро дорад. барои он ки кӯдакон дар силни соли ин тифл ҳатто соз роҳ гашта наметавонад, ин бошад ба девор меборад ва мисли тортанак. кори ин кӯдакро ҳатто одамони калон банзавақ карда наметавонанд. нафаре дар ҳаво парвоз мекунад. ин наворро дидаед ё ин ки не? навореро ки ҳозир мебинем, як нафаре дар осмон парвоз дорад ё ин ки дар ҷояш истодааст. ва мо аҷибаш он аст ки он чӣ гуна дар ҳаво парвоз дорад ва ё ин ки аз кадом воситаҳо истифода мебарад, барое ки одами муқаррарӣ наметавонад аз ҷояш бипарад. соҳиби ин видео мегӯяд ки ин фард, яъне ин одам тавоноии ғайриоддие дорад, аммо ман фикр мекунам ки ӯ аз ягон восита ё ин ки истифода бурдааст ё ин ки ин видео монтаж аст. хуб фикру ақидаҳои шуморо дар комментария мо интизорем. видеоро давом медиҳем. мор дар симҳои барқӣ. мо нағз медонем ки ҷараёнҳои барқӣ кушанда аст ва агар ба ӯ даҳ занӣ ҷо ба ҷо маргро дар меёбад.
аммо чӣ гуна метавонад ин мор ба ӯ бихазад? аз ҳама аҷибаш ин аст ки ҷони худро дар хатар гузошта ин мор аз қафои шикораш аст. тахмин меравад ки ин паррандаро аз поён дидааст ва кӯшиш дорад ки ӯро дарёбад. ҳатто ба мисли маймунҳо низ аз як сим ба сими дигар мепарад. ин дар ҳақиқат ҳам аҷиб аст. ҷин дар туннел. дар ин туннел чӣ мушкилие ба вуҷуд меояд ва коргарони ин туннел бошад фонарҳо ва камераҳои худро гирифта барои бартарафкунии туннел ба кор сафар бармешаванд, аммо дар охири туннел бо чизи ношиносе рӯбарӯ мешаванд. шахсоне ки ин махлуқро аз наздик дидаанд ва навор кардаанд, онҳо мегӯянд ки ҳаргиз ин гуна махлуқро аз пеш то ин дам надида буданд ва бовар мекунанд ки ин ҷин буд, ба хотири оне ки ӯ комилан шабеҳи инсон асту оҳиста оҳиста нобуд мешавад. мегзорем ба видеои навбатӣ ва ин ҳам бошад бархурд бо ҷин аст. дар ин навор хуб дида мешавад ки ҷавоне дар ин роҳрави бино гузар дорад ва аз пешаш як сиёҳие мебарояд, ӯро аз пой афтонда кашола карда мебарад. хушбахтона ӯ сиёҳӣ инро сар медиҳад ва ӯ наҷот пайдо мекунаду роҳ ба гурез мезанад. дар ин видео чӣ ҳодисае ки бошад набошад, шумо метавонед назариётатонро дар комментария нависед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.